Агар рафту дар моҳи шарифи Рамазон ашхосе ки ҳамон хислатҳои нописандашро, масалан, натавонист тарк кунад, пас мо метавонем, ки баъд аз моҳи шарифи Рамазон ҳамон шахсро гӯем, ки аз ҳамин моҳи шарифи Рамазон барои худ бархӯрдор шудааст ё на? Худи ҳамин исботи рӯза ҳам ҳамин аст, ки баъд аз Рамазон агар касе ки корҳои некре, ки дар Рамазон касб кардуд, баъд аз Рамазон тарк накунад, яъне Рамазон ҷавҳари инсонӣ, ботини ӯро зебо гардонда тавонад ва аз ин зебоии ботинӣ дар тӯли умр то як соли дигар, масалан, то Рамазони оянда баҳравар гардад, ин аст одами рӯзадорӣ, касе ки рӯзаш пеши Парвардигор қабул гардидааст. Ва касе бо муҷарради ба охир расидани моҳи муборак Рамазон ба бадгуфторӣ ва бадкирдорӣ ва хашму ғазаб ва ба шаҳват дода шавад ва аз ин, яъне ба корҳои манфӣ бештар рӯҷӯъ кунад ё даст бизанад, ин маънои онро дорад, ки аз ҷавҳари Рамазон бархӯрдор нашудааст ва рӯзаи гирифтагишам дар пешгоҳи Парвардигор мақбул нест, чунки ҳадафи рӯзадорӣ ризои Парвардигор аст ва ризои Парвардигор мағфирати гуноҳ аст ва тақарруби ба Парвардигор аст. Тақарруб маънош наздикӣ. Одами рӯзадор ба Парвардигор наздик мешавад. Вақте ба Парвардигор наздик шуд, ин наздикӣ наздикии замонӣ ва макониро надорад, балки машмули раҳмати Парвардигор мегардад, ки кулли гуноҳаш мағфират мешавад ва кору пайкораш баракат пайдо мекунад. Дар ҳаёти иҷтимоияш корҳои мусбат бештар анҷом меёбанд, чунки аз бадгуфторӣ иҷтиноб мекунад, аз бадкирдорӣ, аз рафтори бад худдорӣ мекунад, арзишҳои маънавиро бештар пос медорад. Ин рӯзадории асосӣ аст. Агар баъд аз Рамазон даст ба разилатҳои ахлоқӣ бизанад, маъноро дорад, ки аз фазилатҳои Рамазон дар моҳи мубораки Рамазон бархӯрдор нашудааст. Нагардидааст.